Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. бародари азиз, видео бениҳоят срочне илтимос хоҳиш мекунам, хос ба хотири Аллоҳ ва ба хотири рӯзи қиёматон. бародари азиз, модар ба ови гирия илтимос кардага ки фарзандша мошин задага авария дар басамакат мерава, авария мезанаша. модар айни ҳол фарзандаш дар балниса ҳаста. модар ба зор гирия дора ки фарзанд ма ёрдам кунанд. ина ҳамиҷа ман мемонам 373,000 чанд рубла ҳами хеле бо мемонам. бо маълумоти пурраш, документош, ҳама суратош дастиёш дар силка мемонам, дар комментария бидурен. дар ҳамуҷа группада ҳама маълумотош ҳаст, видеош ҳаст, аввали ҳамаш ҳаста. бидурен дар ҳамуҷа ҳаста. бародари бибинед худтон ба чашмои худтон. ина ҳамиҷа номерои мебинед, номерои дастии модаре, номерои Сбербанки модаре, номерои WhatsApp-и модаре. ҳамин бо ҳамаш ҳаст дар ҳамин номер. хоҳиш мекунам, хос ба хотири Аллоҳ, бародари азиз, ҳама каса як мушт мешем, ҳамин модарро дастгирӣ мекунем. бародар дар тарафи ҳамин котельник дар ҳамин тарафо дар балниста хоб будааст. мо айни ҳол аз Москва 500 километр дур будем. хостем ки видео кунем. иншоалло Москва равем, иншоалло рафта дар балниста бо наворуш мекунем. хос ба хотири Аллоҳ, бародари азиз, боз ҳам мегӯм, ҳамин як лайк шумо тамошо кардед, як лайк мон, як комментарий кам видео топ рава, то тамоми бародаро, модаро, хоҳарои хайрхоҳ ҳамин модарро дастгирӣ кунанд, то фарзандша аз балниста ба сари баланд бирора. аллоҳ ёру мададгоратон боша. бародари азиз, ҳатман ва ҳатман дар комментарий ма группара мемонам. бидурен дар группа ҳама видеош ҳаст ва дар рӯҷа ҳамарӯза ҷои кор 3 рубл наличи стройкада ҷои хоб дорам. бидурен маълумоти пурра барои ин мавзӯъ дар группаи WhatsApp ҳаст. аллоҳ ёру мададгоратон бошад. ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ.